салом алейкум тамошобинон, ман Самиев умед шумо боша дар канали Мастави қарор доред. Дар ин видео бо хоҳиши зиёде аз тамошобинон шумо ба саволи ба чӣ кор қодир будани хакерҳо ва чаро маҳз чунин ниқобро онҳо ба бар мекунанд посух мегиред ва агар хоҳед ки видеои оянда дар бораи чӣ хел хакер шудан шавад, пас лайк монданро фаромӯш намекунед. ба ҳама тамошои бо фароғат сар кардем. дар аввал мефаҳмем ки худи калимаи хакер чӣ маъно дорад. калимаи хакер аз калимаи англисии хак гирифта шуда маънои шикастанро дорад. дар аввал бо чунин шакл ном мебурданд шахсонеро ки дар барномаҳо хатогиҳоро меёфтанд, яъне программистҳоро. аммо аз охири асри 20 сар карда ном мебаранд шахсонеро ки компютерҳоро мешикананд. хакерҳои асри 21 аз террористоне ки худро дар анбӯҳи одамон метарк кунанд хатарноктаранд, зеро дар замоне ки мо зиндагӣ мекунем ёфт намешавад соҳае ки дар вай интернет, компютер ё ҳадди аққал телефон истифода нашавад. қариб ҳамаи ширкату корхонаҳоу фабрикаҳои ҳаётан зарур ба мисли нерӯгоҳои обию атомӣ, электростансияҳо, ширкатҳои мобилӣ, ширкатҳое ки моро бо об таъмин мекунанд, ширкатҳои ҳавонавардӣ, инчунин роҳи оҳану метро ҳамаашон бо компютер ва интернет сару кор доранд. акнун шумо тасаввур кунед ки идоракунии яке аз электростансияҳо дар дасти хакерҳо аст ва онҳо қувваи барқро хомӯш карданд. агар ки қувваи барқ набошад, оё дигар соҳаҳо кор карда метавонанд? албатта ки не. бе қувваи барқ на телефонҳоямон, на компютерҳо, на заводу фабрикаҳо ягонтааш кор карда наметавонад. ҳатто агар қувваи барқ набошад, ҳавопаймоҳо низ аз парвоз мемонанд, роҳи оҳан низ кор намекунад. ва ҳамаи ин танҳо бо набудани як қувваи барқ аст. ҳамин ҳодисае ки ҳоло тасаввур кардем амалӣ мегардад дар ҳамон вақте ки агар хакерҳо сервери яке аз электростансияҳоро шикананд. сервер бошад ин компютери асосии шабака аст. оддӣ карда гӯем ҳамаи он чизе ки мо дар интернет мебинем ҳамаашон дар дохили ин серверҳо ҷойгиранд. аз дасти хакерҳо бошад ҳама кор меояд, аз шикастани серверҳои сомонаҳои оддӣ то ба серверҳои пентагону наса. ва фикрам то чӣ дараҷа хатарнок будани хакерҳоро фаҳмидед. ҳоло бошад камтар гап мезанем дар бораи ниқобе ки онҳо ба бар мекунанд. ниқоби Гай Фокс ё ин ки ниқоби анонимус яке аз нишонҳои эътироз бар зидди коррупсия ва ислоҳотҳои нави давлатӣ дар Европа ва Америка аст. ин ниқоб ҳамчун яке аз рамзҳои асосии гурӯҳи анонимус аст ки аввалин маротиба соли 2008 аз тарафи ҳамин гурӯҳ истифода шудааст. дар ин ҷо савол ба миён меояд ки чаро маҳз ниқоби Гай Фоксро мепӯшанд. Гай Фокс худ кӣ буд? Гай Фокс яке аз дарборони англис буд ки 5 ноябри соли 1605 бо ҳамроҳии ҳамфикронаш мехост ки подшоҳи он вақтаи Англияро бо тарконидани порох сарнагун созанд. аммо вайро дастгир мекунанд ва ба дор меовезанд. Гай Фокс бошад тарафдори дини католикӣ буд ва мехост ки дини католикӣ низ дар идоракунии давлат саҳм дошта бошад. хакерҳо бошад ҳамчун рамзи озодӣ ин ниқобро мепӯшанд. барои ҳамин бародаро дар кадом сайте ки регистратсия кардагин дар сурати асоситон ҳамихе сурати хакерое хубтараш удалит кунем, барое ки як католик будагие шумо ҳамин расми католика бигем дар сурати асоситон мондагиен. ним қадар буд бародаро дар бораи хакеро. видео маъқул шуда бошад лайк монед, подписатсия каналатон набуроред. ба ҳама бародикор дар паноҳи Аллоҳ. хайр.